ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикони канали Авто ТВ, мардуми ютуб, мардуми дур аз ватан ва мардуми сарбаланди тоҷик. дӯстон, имрӯз 4 октябри соли 2025 навори автомобилҳо кардем баҳри шумо. бовар кунед, агар бениҳоят мошинҳои арзон ҳаст, фикр мекунем ки навор 100% ба шумо маъқул мешавад. хоҳишмандам, меҳмонҳое ки дар канали мо нав омаданд, якта лайкора бизанен, ҳатман дар канал обуна шавен. дар навори имрӯза бардуро бисёртар некси ҳаст ва тиком ҳаст бардуро ваз 2115, хулас ладои ништияк. бетараф набошен, ҳатман барои реклама кардани мошини хад ё ин ки хона бошад, молмуҳасисот техника ё квартира бошад, метавонед ки ба мо муроҷиат кунед бардуро. нафарое ки дар Московский област кор мекунед, фаъолият мекунед, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дошта бошен, ширкати грузопирёз ки акаи Хуршеда тавсиятон метавонем ки тӯли якчанд сол оиди ҳамин система кор мекунанд, фаъолият мекунанд. борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар метавонед муроҷиат кунед, омада худшон бортона аз ҷои зист омада мегиранд, аввалаш қадом, баъдан соқ саломат ба ватан мебаранд. бачаҳо, борҳо бурда мешавад Душанбе, Кулоб, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Руғонтепа, Моминобод, Восеъ, Ҳамадонӣ, Шаҳри Туз, Темурмалӣ, Калхозобод, Уялӣ, Хуросон, Фархор, Фахрободу, Калхозободу, хулас ба тамоми самтҳо борҳоро рӯй мекунанд. дӯстон, ба шумо компанияи Global Trendро тавсия медиҳам. поксозии бадан, барқарорсозии саломатӣ, мустаҳкам кардани масъулият ва пешгирии бемориҳои фаъолият мекунад. маҳсулоти машҳур аз Global Trend: якум, Vitolax барои поксозии рӯда ва беҳтар кардани ҳозима. дуюм, Perfecta Lux барои барқарор кардани гормонҳо ва саломатии занона. сеюм, Vitality Lux нерӯбахш, беҳсозии масъулият. чорум, Jipato барои поксозии ҷигар. панҷум, Norm барои мӯътадил кардани фишор ва гардиши хун. шашум, Multi Energy энергетикии табиӣ бе кафеин. ҳафтум, Immunolux барои тақвияти системаи масъулият. дӯстон, ҳамин тавсияи мо, яъне хусусиятҳои асосии маҳсулот 100% табиӣ ҳастанд, истеҳсол бо технологияи нано. барои синсоли гуногун, бетаъсири манфӣ агар дуруст истифода шавад. барои пешгирии бемориҳо метавонед ки тавассути WhatsApp занг зада боз боқимонда маълумотҳоро пурсон шавед. марҳамат, компания нағз аст, бардуро муроҷиат кунед. мегзарем ба элуни якмон. бардуро хай компанияро гуфта гузаштантон барои захму захи дигархо, хулоси гап фоидабахш аст. як дона грузовой аст, бардуро ки ҳамин нархи ҳамин дар ҳаминҷа баландтар аст, дигар боқимонда ҳамаш бениҳоят арзон. хуб, грузовой Форланд, бардуро айни ҳол дар шаҳри Ҳисор аст. соли 2012 мошин танҳо як дасткаштагиҳои тамом утилизатсия дорад. мошин транзит аст. алиш ҳам мешава, вазъиятҳои алиш ҳам дорад. ин мошин, бардуро аллакай ба худи шумо маълум шуд ки барои чӣ дар кор аст. яъне ки шумо метавонед аз як ҷо ба ҷои дигар маҳсулот баред, масалан гӯшт ё ин ки дигар чизҳо ба ягон ресторанҳо. хулас WhatsApp да ҳамин рақамҳо аст. соли 2012 грузовой Форланда 65 000 сомонӣ, айни ҳол гуфта истодан. аз номи канали Авто ТВ ҳатман занг занед, бардуро бо шумода насиб боша, арзон мекунам. рақамҳои +7 906 830 1344 WhatsApp ва 888 77 0074 анаида боша, бардуро телефони дастӣ. марҳамат, занг занен, боқимонда маълумотҳоро хушрӯак аз худи яка боз бипурсен. ба илони дуюмон мегзарем, бардуро сета некси аз ҳамин як бародар аст. бардуро ҳамин яка се некси доштааст. хай гуфт додарҷон бигир реклама. дайвон некси соли 1696 айни ҳол дар Душанбе аст. 16500 сомонӣ нарх карда истодаанд. бензини газ, коробка бошад механика, мотори 1.6 аст. рақамҳои 902 17 66 66. марҳамат, занг занед. хуб, состояниеш, бардуро ҳолат бениҳоят хуб, дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мотор, коробка ходовой 100%, баллонҳо бошад 60%, мотори асразиза гайдани
утилизатсия надораду, ҳуҷҷат ҳам надорад. Ягон ҷояш кафидагӣ ёки даридагӣ надорад. хулас. Марамат занг бизанен. Элони семонам боз дайво некси бардоро. Анаеш неки бардоро ойнаш тимнит кардагӣ аст. Чихеки дидайсу айни ҳол. Ин ҳам дар душанбе аст. 95 солаш некин 15500 сомонӣ. Аз ҳамон ака бардоро. Бензини газ, мотори 1.6, коробка механика. Рақамҳое ки гуфта гузаштам, марамат боз гуфтан шар нест. Хто метавонед ки муроҷиат кунед. Ин мошинам дар ҳолати хуб қарор дорад. Мотори ин ҳам бардоро астраҷӣ аст. Мотори ин ҳам аз астраҷӣ аст. Хадаоиша нав карда мега 4 диска ва баллонҳои нав. 1 сола тонировка, ҳуҷҷат ва утилизатсия надора. 1 сола тимнит кардагия, ҳуҷҷат утилизатсия надора. Элони 4 монам боз ҳамин намуди автомобил Daewoo Nexi. Ира солаш боша бардор азиз 96 солаи. Инам дар Душанбе. Нархаш 12500 сомонӣ. Краскаш бад неста, чихел ки хитон айни ҳол дида исодаен дӯстон. Хуб, мотори 1.6 бензини газ аст, инани коробка механика. Рақам ҳамон рақам, ранг серебряния бардоро. Ина марҳамат дарун салоншам ба шумо маълум. Анаҷаш бош бардоро моторшай. Ин мошинам ҳолати хубда қарор дорад. Иам моторш аз астраҷӣ. Хадаоиш 100%, 4 баллони нав. Инам ҳуҷҷат ва утилизатсия надорад. Срочно бефурӯшем мега. Ба элони панҷум мегзарем дӯстон. Opel Vectra A, Louis Tole Vectra бисёр бод хулас акаҷон илоҷ боша. Нархҳои арзонтар, ҳолати хуб. Хуб бардоро ин мошинам дар Душанбе 18000 нарх, 94 сол Vectra A. Opel Vectra A. Бензини газ, мотор 1.6. Коробка бошад механика дӯстон. Рақамҳои 918 19 24 25 марамат занг бизанед. Рангаш бардоро акай ба худ шумо маълум, яъне ки шоколадни наҷа мотор шай. Хуб, касоне ки дар масъалаи мотор буфаҳмед, агар боз бинен ҳуҷҷат солона дорад. Бинен ҳуҷҷат солона. Нарх 18000, утилизатсия ҳаст. Мотор модели ABS-г. Мотор коробка хай хуласи гап соз. Хадаои ҳамаш соз бардоро. 4 баллони дар ҳолати миёна. Элони шашум мегзарем. Mazda 323 солаш 1998. Бениҳоят мошинчаи зебо бинен. Нархшам арзон. Ҳолаташ састаянаш бад неста, краскаш паридаги ҳам нест бардоро. Хуб, 15000 нарх бензини газ дар ҳамин ходи Душанбе аст. Мотори 1.5 боз. Камтар боз камрасход. Механика коробка рақамҳои 217 21 217 21. Марамат занг бизанед. Светш ба шумо маълум кабут аст, яъне 10000 км пробег дорад. Састаянаш бениҳоят хуб, дар ҳолати хуб қарор дорад мошин. Харидор яъне агар занг бизана, ама қае ки мақсад нарх мондаги мега, боз муомила карда мешавад. Хуб, бетараф набошен шербачо. Мегзарем ба элони ҳафтум мон. Daewoo Tico дӯстон, ира солаш 1998 айни ҳол дар Душанбе аст. Мошинҳо аз Душанбе имрӯза хулас дарун шабинен. ҳолат састаяна хитон бинем бардоро баҳо битен. 10000 нарх, гази холӣ, мотори 1.1 бениҳоят камрасход. Ира агар бигири такси бизанем бардор ҷон, пакриват мекна. Неки одамое ки мақсад вазншон вазнимтарак бошад, 4 нафар бубур кунӣ, гафикам камтар мошина зур меяд. Рақамҳои 911 06 04 бардоро марамат занг бизанем. Ба элони ҳаштумон мегзарем. Навори карот ки мекунем вақти зиёд шуморо нагирем бардоро. Хуб, мошинҳои нағз бошад, ба таби дилтон агар ёфтен, метавонед ки харидорӣ кунед. Агар наёфтем бардоро, наврҳои ояндара боз метавонед ки мунтазир шавед. Daewoo Nexi солаш 95. Ин ҳам дар Душанбе аст. 14000 нарх, бензини газ, мотори 1.6, коробка бошад механика. Рангаш сафед алака ба худ шумо маълум, мошин 100% неки ҳуҷҷат надора. Харидори конкретни занг зана, агар ҳамин нархе гузоштагем, дар ҳамин рақамои 9644 48 ҳам WhatsApp ва ҳам дасти ака. Ин мошинчаро мегири, яъне як тайга моикача, хуласи гап баққагӣ мешавад мошин. Элони ноҳумон мегзарем. Daewoo Nexi солаш 1996 айни ҳол дар Душанбе аст. Инани аки бинен ҳуҷҷат дорае. Мошин нахуду ҳамаи ҷош мақсад соз аст. 10800 сомонӣ. Daewoo Nexi 96 сол. Бензини газ, мотори 1.6, коробка бошад механика. Хуб,
рақамҳои 888 84 38 77 марамат занг занед. кузов маълум ба шумо сидан, рангаш сафед, ҳуҷҷат дорад, ҳама ҷояш мақсад хуб. ба ин нархе ки мақсад гузоштаган бардоро хуб, агар шумо нафаҳмед мошина қатто метавонед ки усто барен. хуб, дар ин нарх дига бениҳоят камёб аст бардоро. мегзарем ба эълони даҳаммон любителои ваз, любителои лада. ваз 2115, баъзеҳо лада ҳам меган. солаш 2000 дар душанбе аст. айни ҳол дар шаҳри душанбе бензини холӣ мотор 1.6 аст. 16000 нарх аст. коробка бошад механика. рақамҳои 909 00 77 25 ҳамватса ба ҳам дастяка. свет серебряни бардоро. дар он салон тоза, чихе ки хитон ба чашми сар дидаист. айни ҳол мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. салон тоза, мотор хуб кор мекунад. бално 80%. ҳуҷҷатҳо тамом шудагиҳои харидори конкретни дар WhatsApp занг бизананд ё ин ки бинависанд. агар боз насиб боша қатъан муомилаи хуб ҳам мекунем. ба эълони 11-мон мезарем дӯстон. эълони 11-мон чие? боз ваз 2115 дӯстони азиз. солаш 2004 аст. бениҳоят мошинчаи нав, яъне дар душанбе бензини газ, мотор бошад 1.6, коробка бошад механика. дискаи нав, аккумулятори нав, 4 баллони нав, хадои нав, коробка нав, салон тоза, пусидаги ҳам ҳатто надоро. мотор тамоман дуд намекунад. ҳамин қадар ки ҳуҷҷат надор бардоро. нархе ки айни ҳол 14500 сомонӣ гузоштаган. боз мақсад конкретни харидорҳо бошад, занг бизанад, мегад насиб бошад боз арзон мекунад. хулас рақамҳои 004 04 44 11 да занг бизанед. бетараф набошед, ҳатман лайки бесма бимонед бардоро, дар канал обун нашавед. аз шумо ҳеҷ чиз намерава. барои реклама кардани мошин ё ин ки хона, квартира, техникаҳо ҳатман муроҷиат кунед бардоро. Автотв дар хизмати шумо аст. ба шумо ташаккур мегӯям, то ҳамин дам бо ман будед. навори маро тамошо кардед, ман аз миннатдор. то наврҳои оянда худома ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.